дар якунҷи дунё як ҷангалаки афсонавӣ буд ва ӯ ҷангалаки сеҳрнокам буд. Ҷангали сеҳрнок? О духтаракам, ӯ сеҳрноки бад буд. Неки чӣ гапешӣ, баъд ай ҳамун рӯз ҷангал даромада дигар нашид. Оҳо, отаҷ хел аҷоиб. Ман чӣ кор мекардам бе ту? Ман ҳама вақт дар бардам. хоҳари мада, ту маъқулай? О, маъқулай, охир чо кунем дигар? Ман овоз мешунавам. Чӣ хеле овоз? Ягон ҷои пинҳонӣ дароед. Рачкамай бақаб. қасри шумо дар хатарай. Туфта ТВ тақдим мекунад як чизераё ки утра ба худаш моил мекунад. Мумкин дар саволот ҷавоб ёбед. Фақат ита мерам. Не. Бахшиш да, ман барои ту шуда Антарктида омадагим ва паринам туро халос кардагим. Аммо хеда лишни гап назан. ва афсонавӣ. Ки ҷодаем мо? Шумо чӣ ҷангал даромадаед? Ҳамин туман моро забт кардааст. Бовар накарданӣ. Ту ки ҷо мохтӣ ё фокускунира? Эльза, иҷаба грез. Та қафои ма ҷангал надрохӣ. Ихе боша танам надрохӣ. Фокус кунӣ, ту дунёро ба хатар меора агар ту истифода бурдаш натонӣ. духтари маро ҳимоя кунӣ. Ман туда боварӣ дорам, Эльза. Ва ҳама вақт боварӣ доштам. дили яхин қисми ду. чӣ хеле ки мегӯяд агар пул дошта бошед дар ҷангал шӯрбо чида моҳӣ бошад. вау чай фасалафа чаҷон.